ассалому алайкум дӯстон, бародарон ва кулли бинандагони канали Байтор ТВ. Хуш омадед дӯстон дар канали мо. Бародарони азиз, инҷа як бародар 10 ката майдаш инае бародарони азиз. Бизи фурӯшӣ дора 6таш биғиз 6та биғиз, якта така, ду чапшак. Бародарони азиз, мега срочно мефурӯшушум, бизоам бизои боявоя якне фарбегидан созан. Бизо дар ноҳияи Ховалин қарор дора. Нарша мега 15000 сомон мегӯм. Мега ягон харидори хуби қизиқи конкретни боша, муомилаи хуб дора. 752 100202. иншоалло бизода ба амри Аллоҳ хато намекунем, бизои чоткиян. Зиндаву сарбаланду хонаобод бошед дӯстони азиз. Дар ҳамин номеро ватсап ҳаст.